Ассалому алайкум бародарон, ба ҳама салом. Футбол ҳозир дар авҷи худ аст. Лигаи миллатҳо идома дорад. Трансферҳо дар ҳар су меҷӯшанд, якум мераванд, дигарҳо меоянд. Ва ин ҳоло танҳо оғоз аст. Ба наздикӣ боз ҷами ҷаҳон байни клубҳо оғоз мешавад, яъне навигариҳо тамом намешаванд. Аз ҳамин сабаб ман шуморо даъват мекунам ба канали телеграми ман, ки мо онҷо зинда мустақим финали Лигаи миллатҳоро якҷо тамошо мекунем. Бозӣ байни Португалия ва Испания. Ин бозӣ хеле муҳим аст ва мо чун ҳамеша ҳамаи чизро баррасӣ мекунем, аз ҳайати дастаҳо то эҳсосот пас аз свистоки ниҳоӣ. Ҳамчунин бозии ҷои сеюм миёни Олмон ва Фаронса баргузор мешавад ва он низ метавонад хеле ҷолиб бошад. Хулоса, ҳамаи хабарҳои муҳим дар он ҷо. Дароед обуна шавед ба канал ва ҳамроҳ бо дигар обуначиён дар муҳокимаҳо иштирок кунед. Ссилкаи телеграм канал дар описания ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. Акнун дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошем сар мекунем. Росташро гӯям, имрӯз намедонӣ аз куҷо сар кардан дурусттар аст. Хабар зиёд аст, ҳамаашон муҳим ва ҷолиб. Пас биёед ба тартиб оғоз мекунем. Симоне Инзаги Интерро тарк кард баъд аз финали хеле ноком дар Лигаи Чемпионҳо. Он финал барои дастааш як зарбаи сахт буд. Гуфтан душвор аст, ки кадом омил сабаби асосии рафтанаш шуд. Шояд он бохти 0-5 аз ПСЖ ӯро комилан шикаст. Шояд сабаб шартнома бо Ал-Ҳилол бошад, ки ба гуфтаи расонаҳо ба ӯ 52 миллион евро барои 2 мавсим пешниҳод кардааст. Эҳтимол ҳар сабаб якҷоя таъсир карданд ва акнун расман Симоне Инзаги сармураббии Нави Ал-Ҳилол шуд. Ҳамаш расмӣ ва тасдиқ шудааст. Касоне ки барномаҳои моро пайгирӣ мекунанд медонанд, мо қаблан ҳам гуфта будем, ки баъд аз бозӣ бо ПСЖ дар Интер тағйироти ҷиддӣ мешавад. Рафтани Инзаги низ дар ҳамин рӯйхат буд. Аз ин рӯ барои мо ин тасмим ногаҳонӣ набуд. Ҳамаш пешбинӣ мешуд, зеро расонаҳо аллакай хеле фаъолона менавиштанд, ки Ал-Ҳилол ӯро хеле мехоҳад. ҳоло Интер дар ҷустуҷӯи сармураббии нав аст. Агар ба гуфтаи Фабрегасро Романо бовар кунем, роҳбарияти клуб мехоҳад, ки ба ҷои Инзаги сармураббии ҷории Комо Сес Фабрегасро таъин кунанд. Ҳатто гуфта мешавад, ки гуфтушунид бо ӯ аллакай оғоз шудааст. Интерро тамоман парвои шартномаи дарози Фабрегас бо Комо нест. Онҳо омодаанд ҷубрунпулиро диҳанд, то ӯро биёранд. Дар назар ин як вариантест, ки метавонад кор диҳад. Фабрегас ҳанӯз на инқилоб кардааст, на мӯъҷиза, вале бояд имкониятҳои дастаашро низ ба назар гирифт. Бо чунин имкониятҳо ҳамон коре, ки Сеск анҷом додааст, бидуни шубҳа муваффақият ба ҳисоб меравад. ғайр аз ин, ӯ ҷавон аст, тафаккури пешрафта дорад, таҷрибаи бозӣ ва кор дар серия А-ро низ гирифтааст. ҳамаи чизе, ки имрӯз клубҳои калон аз мураббиёни ҷавон мепурсанд, дар ӯ ҳаст. Пас чаро не? Муҳимаш ин аст, ки пас аз рафтани Инзаги роҳбарони даста ва бозингарони асосӣ пароканда нашаванд. Агар лидерҳои даста ҳам раванд, бо мураббии нав созиш кардан осон намешавад. Умедворем, ки чунин намешавад. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1X мебошад. Ин ширкат чандин сари сол мешавад, ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777, ки нафароне, ки то ҳол регистратсия накарданд, метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Астон Вилла аллакай нишон дод, ки на танҳо дар Премер Лига, балки дар бозори футболбозон ҳам нақши муҳим дорад. Дар оғози сол клуб ба таври ғайриинтизор ба Манчестер Юнайтед кӯмак кард. Маркус Рэшфордро, ки худи Юнайтед мехост аз ӯ халос шавад, ба иҷора гирифт. Барои Рэшфорд ин як имконияти хуб буд. Муҳити нав, фишори камтар ва имкони барқарор кардани карьера. Дар Вилла ӯ суперстора нашуд, вале нишонҳои аз он Рэшфорди пешина нишон дод. 4 гол ва 5 паси головар дар ним мавсим, натиҷаи хуб барои бозингаре, ки ҳама аллакай фаромӯшаш кард буданд. Чаро Рэшфорд рафт? Дар Юнайтед дигар аз ӯ умед надоштанд. ӯ дербоз наметавонист сатҳи лозимаро нишон диҳад. Муносибаташ бо мураббиён душвор буд. Интизоми шахсиям чандон хуб набуд. Формааш ҳам тағйирёбанда. Ва акнун тобистон клуб расман эълон кард, ки ӯро барои фурӯш гузоштааст. Аммо танҳо Рэшфорд намеравад. Юнайтед инчунин мехоҳад аз Ҷейден Санчо халос шавад. Боз як трансфери номуваффақ. ӯ мавсими гузашта ба иҷора ба Челси рафт. Дар он ҷо ноком нашуд. Дар финали Лигаи Конференсия гол зад, ба клуб кӯмак кард, ки ба Лигаи Чемпионҳо роҳ ёбад, вале Челси қарор дод, ки ӯро нахарад. Сабаб шартҳои шахсӣ. Санчо бо трофей баргашт, вале дар Юнайтед касе ӯро интизор нест. Мушкилии дигар, шартномааш дар охири мавсими оянда тамом мешавад. Агар ҳоло нафурӯшанд, пас соли баъд ӯ метавонад ройгон равад.
ва акнун боз астон вилла ба саҳна бармегардад. Клуби уна эмери боз ҳамлагар меҷӯяд. Рэшфорд ва асенсио ки ба иҷора оварда буданд ба дастаҳои худ баргаштанд. ҳоло лозим аст ки ҷои онҳоро пур кунанд ва Санчо интихобест ки метавонад ба онҳо кӯмак расонад. ӯ таҷрибаи хуб дорад, дар АПЛ бисёр бозӣ карда, сабқи ҳамлаи босуръатро мефаҳмад ва метавонад ба нақшаҳои эмери мувофиқат кунад. барои Юнайтед ин имконият аст. фурӯши Санчо ҳатто бо нархи 20-25 миллион евро як қадами хуб мешавад. ӯ маоши баланд мегирад ва дар нақшаҳои клуб нест. Аммо дар ин ҷо мувозинат муҳим аст. Агар Вилла Санчоро харад, шояд дигар ба Рэшфорд ниёз надошта бошад. Пас роҳ барои Рэшфорд боз мешавад барои дигар клубҳо, масалан Барселона ки бозингари флангӣ меҷӯяд. Сабқи бозии Санчо ва Рэшфорд монанд аст ва шояд ҳардуи онҳо дар як вақт ба як клуб нараванд. Чизи муҳим, Юнайтед мехоҳад аз се бозингар халос шавад: Рэшфорд, Санчо ва Энтони. Ин на танҳо тозакунии даста аст, балки як кӯшиши аз нав сохтани хати ҳамла. Ба роҳбари нав ва эҳтимол мураббии нав Юнайтед мехоҳад ҳамаи чизро аз сифр оғоз кунад. Хулоса, агар Вилла боз як бор кӯмак кунад ва яке аз онҳо масалан Санчоро бихарад, ба ҳардуи тараф фоида меорад. Юнайтед метавонад маошро кам кунад ва пул ба даст орад. Вилла бошад як бозингари хубро ба даст меорад ва шояд ҳамин тобистон лаҳзаи ҳалкунанда барои ояндаи Санчо, Рэшфорд ва Энтони бошад. Дар Юнайтед албатта. вақте мешунавем ки Реал Мадрид мехоҳад Анти Будимиро бигирад, савол ба миён меояд: оё онҳо дар ҳақиқат медонанд ки киҳоро харидорӣ мекунанд? ӯ 33 сола аст, танҳо як бор мавсими хуб дошт. Дар тамоми карьераш ҳамин бори аввал 21 гол задааст. маблағи ҷубронпулиаш 8 миллион евро гуфта мешавад. пештар бошад, бозиаш он қадар хуб набуд. дар Италия нотавон буд, дар Испания ҳам то ин сол зиёдтар аз 6-7 тӯб намезад. яъне як ҳамлагари оддӣ аст ки фақат дар як мавсим хуб бозӣ кард. оё ҳамин гуна бозингар ба Реал лозим аст? Агар Реал ӯро бо нархи 4-5 миллион евро ҳамчун бозингари эҳтиётӣ гирад, ин то андозаи дуруст аст. ӯ қад баланд аст, метавонад тӯбҳои ҳавоиро сар бизанад ва пушти муҳофизон бозӣ кунад. ӯ ба Хоселу монанд аст, вале агар 8 миллион диҳанд ва умед банданд ки ӯ кори зиёде мекунад, пас ин аллакай ғайримантиқист. Реал аввал Хоселуро сар дод ки аллакай ба ҳаят мутобиқ шуда буд ва чанд бозиро наҷот дод. баъд мехоҳам боз як ҳамлагари мисли ӯро гирам, вале солхӯрда ва бадтар. Мбаппе ва Эндри ки қади кӯтоҳ доранд, намешаванд ба болои онҳо тӯб партофт. пас чаро боз мехоҳанд ба ҳамон нави бозӣ баргарданд? Хаби Алонсо ростӣ як ҳамлагари баланди ба монанди Бонифес ва Патрик Шикро дар Байер ки бозӣ мекарданд мехоҳад ба даста биёрад. на ҳар бозӣ мешавад танҳо бо Мбаппе пеш рафт. барои баъзе рақибон як ҳамлагари пурқувват лозим аст. вале агар ҳамин тавр буд, чаро Хоселуро нигоҳ надоштанд ё як ҷавони дигарро бо ҳамин хислато намеёванд? Анти Будимир шахси хуб ва заҳматкаш аст, вале Реал Мадрид на он дастаест ки ба футболбозон барои як мавсими хуб шартномаи калон диҳад. хулоса, агар ӯро бо нархи 4-5 миллион евро гиранд ва танҳо ҳамчун бозингари эҳтиётӣ истифода кунанд, мешавад фаҳмид. вале агар 8 миллион диҳанд ва мехоҳанд ба ӯ такя кунанд, ин хато аст. ин боз як иштибоҳи роҳбарияти Реал Мадрид мешавад. аввал як бозингари хубро раҳо кардан, акнун мехоҳанд ба ҷояш бо як бозингари заифтари гаронро биёранд. классикаи Беақлии. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом, боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. ба шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф, хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.